иқлим ва обу ҳавои Тоҷикистон барои парвариши сабзавот хеле мувофиқ буда, на танҳо барои гирифтани ҳосили баланду босифат дар заминҳои кушод, балки парвариши он дар шароити гармхонаҳо дар давраи тирамоҳу зимистон ва аввали баҳор хеле мусоид мебошад. дар таъмини талаботи аҳолӣ бо сабзавоти тару тоза ки асосан дар заминҳои кушод парвариш карда мешавад, мутаассифона бо фарорасӣ давраи паст шудани ҳарорати ҳаво аз замини кушод ба даст овардани зироатҳои гармидост ба монанди помидор, бодарин, қаламфри, ширин, тез, боимҷон ва ғайраҳо ғайриимкон мегардад. Парвариши зироатҳои сабзавотӣ дар давраҳои ғайримавсимӣ фақат имконпазир аст дар дохили гармхонаҳо. Гармхонаҳо мешаванд бо истифода аз гармии офтоб, гармхонаҳое ҳастанд ки бо истифода аз гармии сунъӣ ё ки истифода кардани газ, барқ, ҳамин тариқ мо метавонем дар дохили гармхона дар давраҳои фарорасӣ сармо ҳарорати мӯътадил муайян кунем. Инам бошад барои парвариш кардани помидор на кам аз 20-22 дараҷа ва барои бодирин бошад 18-20 дараҷа дар шабона рӯзӣ бояд таъмин карда шавад. тибқи тавсияи олимони соҳа, аз заминҳои кушод сабзавот барои аҳолӣ асосан аз моҳи апрел сар карда то моҳи ноябр парвариш карда мешавад, ки барои ҳамагон дастрас мебошад. бо васеъ намудани майдони гармхонаҳо аз ҳисоби помидору бодиринг ва кабудиҳо дар шароити гармхона метавон аҳолиро бо сабзавоти барвақтӣ дар давраи тирамоҳу зимистон ва аввали баҳор таъмин намуд. гармхонаҳо якчанд хел мешаванд. масалан гармхонаҳои зимистонаи доимо амалкунанда мешаванд, ки ин гармхонаҳо бояд ки 1 гектар ва аз 1 гектар зиёдтар бунёд карда шаванд, чунки дар ин гармхонаҳои зимистонӣ тамоми микроклимат таъмин карда мешавад ва сабзавотҳо яъне помидору бодиринг дар ин гармхонаҳо дар тамоми яъне давраи тирамоҳи зимистон ва аввали баҳор парвариш карда мешаванд. лекин барои мана деҳқонон барои заминҳои назди ҳавлигӣ аз ҳама усули осонаш ин истифода барои я бунёд кардани гармхонаҳои мавсимӣ аст, ки ин бисёр ҳам осон аст. яъне ки аз чӣ иборат аст? Аз пардаҳои полиэтиленӣ, яъне аз плёнка ва ҳалқаҳои металлӣ иборат аст, ки ҳалқаҳоро масалан гирифта дар 1 сотиқ ё дар 5 сотиқ ё дар 10 сотиқ метавонанд ки ба ворои ҳалқаҳо яъне плёнкаро кашида дар вай кӯчатҳои тайёркардаи помидор ва бодирингро шинонанд. пеш аз ҳама аввал замин тайёр карда мешавад ва баъде ки замин тайёр карда шуд ба он ҷо кӯчатҳоро плёнкаро мекашанд ва баъд кӯчатҳои помидор ва бодирингро мегузаронанд, ки ин аз ҷиҳати хароҷот ҳам хароҷоти бисёрро талаб намекунад ва назар ба майдони кушод масалан дар як ноҳияи кушониён гӯем агар ҳар сол қариб зиёда аз 50 гектар ин хел гармхонаҳои мавсимӣ бунёд карда мешавад ва истифода бурда мешавад. азбаски вилояти хатлон минтақаи водии вахш сабзавоти барвақтиро мерӯёнад, қариб ки дар ҳамаи ноҳияҳои мана минтақаи водии вахш яъне гармхонаҳои мавсимиро истифода мебаранд, ки ин хароҷоти кам, яъне бо хароҷоти кам ва назар ба майдони кушод, яъне қариб 25-30 рӯз сабзавоти барвақтӣ ба даст оварда мешавад. олимони соҳа тавсия медиҳанд, ки парвариши помидору бодиринг дар гармхона ба воситаи ниҳол имконият медиҳад, ки ҳосили онҳо барвақттар гирифта шавад. зичи парвариши ҳам зироати помидор, ҳам бодиринг дар дохили гармхона бо назардошти он ки бояд коргар гармхона рафту омад кунад, нигоҳбин кунад, побел кунад, баргу пояи зиёдша гирад ва умуман дар ҳосилгундорӣ бояд фосилаи байни қаторҳо 1 метр, чунки бутта боло мехезад ва шох меронад ва коргари дохили гармхона бояд бемалол рафту омад кунад ва корҳое ки зарур аст он сари вақт иҷро карда тавонад. ин як. фосилаи байни растаниҳо аз як растани ба то растани дигар 30-35 сантиметрро бояд ташкил кунад ва обёрӣ кардани чунин зироатҳо дар дохили гармхона ин ҳоло дастрас аст
бо усули обёрии қатрагӣ ки агар мо ҳамин истифода кунем якум намнокӣ мӯътадили хок дар дохили гармхона ва саросар яххела нам кардани қатори растанӣ аз аввал то охир, чунки агар мо ба воситаи ҷӯякҳо обёрӣ кунем, аввалаш мумкин намнокӣ зиёд шавад, то охир мерад ки унҷа камтар. Ҳамин тариқ растание ки мо парвариш мекунем ҳосилнокӣ яххела надорад. Инам боз як аз омилҳо ҳастанд. мувофиқи тавсияи олимони соҳа барои парвариши помидору бодиринг дар шароити гармхона заминро бояд хеле хушсифат тайёр кард. хоки гармхона ҳатман нарму мулоим ва қобилияти хуби гузаронидани об ва нигоҳ доштани намиро дошта бошад. дар гармхонаҳо ҳосилнокӣ яъне сабзавотҳо қариб 5-10 маротиба зиёдтар аст ва барои ҳамин бояд ки ғизонокӣ вай яъне ки чӣ бошад баланд бошад. барои ин чӣ кор кардан дар кор аст? барои ин хоки гармхонаҳоро чӣ хел тайёр мекунанд? хоки гармхонаҳоро масалан аз имкониятҳое ки масалан дар маҳал вуҷуд дорад аз ин истифода дорем. пеш аз ҳама хокҳои марғзории тозаро гирифта масалан бо як қисми хокҳои марғзориро гирифта бо як қисми яъне ки порӯи пӯсида чӣ кор мекунанд? Омехта мекунанд ва ба ҳар як метри мурабба яъне метри квадратӣ 20-25 килограмм яъне порӯи пӯсида меандозанд ва боз барои яъне дуруст шудан нақш шудани структураи хок яъне таркиби хок ковок шудан яъне намиро нағз гирифтан ё ҳаворо нағз гузарондан боз аз 200 то 300 метри мукааб яъне метри кубометр арамайда ба миқдори 200 то 300 метри мурабба ба як гектар яъне замини гармхонаҳо мепошанд. дар як вақт барои бо ҳосилнок кардани масалан хоки ҳамин гармхонаҳо яъне нуриҳои минералиро низ истифода мебаранд. аз нуриҳои минералӣ пеш аз ҳама нитрогенро истифода мебаранд, фосфорро истифода мебаранд, калийро истифода мебаранд. масалан дар вақти нуридиҳӣ яъне ғизодиҳии аввал пеш аз ҷуфт кардан бо ҳамон моддаҳои органикие ки мо гуфтем масалан порӯи пӯсида ва дигар арамайда яъне нитрогенро ба миқдори аз 10 то 25 грамм дар як квадратный метр, хуб нуриҳои фосфордор аз 25 грамм то 40 грамм ва нуриҳои калидорро аз яъне ки 10-12 грамм то 40 грамм ба як квадратный метр андохта шуда инҳо масалан побер карда мешаванд. агар гармхонаҳои хурд бошанд, агар гармхонаҳои калон бошаду имконияти истифодабарии техник шаванд, инҳоро ҷуфт мекунанд. яъне бо ҳамин роҳ масалан хокро чӣ кор мекунанд? хокро серғизо мегардонанд. ниҳолҳои помидор дар гармхона нигоҳубини зиёдро талаб менамоянд. асоси парвариши он дар обдиҳии дуруст, нигоҳдории ҳарорати муайяни ҳаво дар дохили гармхона ва идора намудани намнокӣ мебошад. барои ба даст овардани ҳосили хуби зироатҳои сабзавотие ки дар дохили гармхона парвариш карда мешавад, ҳарорати ҳаво на зиёд аз 30-35 дараҷа шавад. он рӯзҳое ки ҳарорати ҳаво дар берун баланд мешавад, мо бояд ҳатман якум паст кардани гармидиҳӣ, дуюм ҳавои кушодани дару тирезаҳои гармхона бо мақсади ҳам паст кардани ҳарорати ҳаво дар дохили гармхона ва намнокии ҳаво дар дохили гармхона ки инам бошад бо усули кушодани тирезаҳое ки дар боло ҳастанд, дару тирезаҳое ки дар атрофи гармхона ҳастанд ё ки кушодани плёнка. агар ниҳоят ҳарорат ки баланд шавад, мо бояд плёнкаҳое ки дар атрофи гармхона пӯшонда шудааст, мо ҳамин агар мо кушоем, ин вақт ҳавои салқин дохили гармхона мешавад ва ҳамин тариқ растание ки мо парвариш мекунем хуб нашунамо карда ҳам гардолуд мешавад, ҳам ҳосили хуб метиҳад, ҳам аз тариқи сифат дилчасп мешавад. бино ба тавсияи олимони соҳа, дар ҳолати зиёд будани намнокии ҳавои гармхона гардолудшавии растаниҳо паст шуда боиси ба касалиҳои гуногун гирифтор шудани онҳо мегарданд ки аз ин ҳисоб ҳосилнокӣ кам ва сифати он паст мешавад. дар дохили гармхона бо сабаби он ки ҳарорати он баланд аст,
намнокии ҳаво ҳам баланд аст дар дохили чунин гармхонаҳо васеъ паҳн шудани як қатор касалию ҳашаротҳо ба назар мерасад ва барои ҳамин мо якум агар ҳарорати мӯътадил нигоҳ дорем, дуюм намнокӣ зарурӣ, ин на кам аз 80-85% рутубатнокӣ агар бошад, мо таъмин карда тавонем дар ин ҳолат паҳншавии касалӣ, хусусан касалиҳое ки пӯстши реша аст, гарзани аст ва як қатор дигарҳо ё ки васеъ паҳн шудани сафедболак дар дохили гармхонаҳо ба назар мерасад, кам кардан мумкин. Вале барои мубориза бурдан бар зидди касалӣ ё ки ҳашаротҳо инам бошад корҳои профилактикӣ гузарондан ё ки безарар гардондани дохили гармхона, ҳам хокаш, ҳам умуман муҳит. Инам яке аз омилҳое ҳаст ки барои кам кардан ё ки қариб ки ба нестӣ бурдани касалию ҳашаротҳо дар дохили гармхона. Агар мо олтингӯгирди дар об ҳалшавандаро ё ки олтингӯгирди зард агар бо ҳамроҳи собуноба якҷоя кунем, агар мо ҳамин қубурҳоро коркард кунем дар давраи гарм шудани ҳаво, аз ин қубурҳо миқдори муайяни гази сулфур бухор мешавад ва ин метавонад он зараррасонаҳое ки ҳаст дар дохили гармхона нобуд кунад ва мубориза бар зидди сафедболакҳо. Инам бошад агар мо коғазҳои зарде дошта бошем ки дар он ширеш бошад. Вақте ки коғаз зард шуд, сафедболак як хусусият дорад ки ба ранги зард омада мечаспад. Ин як. Дуюм, агар гармхонаи мо шишагӣ бошад, аз берун бо ранги зард кор кард кунем, дохилаша ширеш, солидол аст, вазелин аст, як чизи дигаре. Вақте ки аз берун зардӣ шуд, сафедболак ҳатман омада мечаспад, ҳамин тариқ вай нобуд мешавад. ба таҳлили иқтисоддонҳо аз ҳисоби истифодаи ҳар ваҷаб замин на танҳо имкони зиёд истеҳсол намудани сабзавот муҳайё, ҳамзамон шароит фароҳам оварда мешавад ки аҳолӣ дар деҳот бо ҷойҳои нави корӣ таъмин гардад. бо истифода аз технологияи муосир афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли сабзавоти барвақтӣ ки маҳсулоти воридотӣ вазкунанда мебошад, метавон талаботи бозорро бо маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ таъмин намуд. ҳамчунин иқтидори содиротии кишварро зиёд кард. парвариши лимӯ дар мамлакат солҳои охир рушд ёфта ба яке аз бахшҳои асосии соҳаи боғпарварии мамлакат табдил гардидааст. Ин меваи ситрусӣ дар шароити Тоҷикистон асосан бо ду тарз, дар лимӯхонаҳои зеризаминӣ хандақҳо ва лимӯхонаҳои рӯизаминӣ гармхонаҳо ба роҳ монда шудааст. Тарзи парвариш аз лиҳози нигоҳубин, ҳосилнокӣ ва истифодаи техникаи кишоварзӣ фарқ дорад. Афзалияти парвариши лимӯ дар хандақҳо дар он аст ки аз ҳисоби гармии замин зимистонгузаронии лимӯ таъмин карда мешавад. Дар гармхонаҳои рӯизаминӣ барои зимистонгузаронӣ манбаъҳои дигари гармидиҳӣ истифода мешаванд. ҳосилнокии лимӯи хонаҳои рӯизаминӣ яъне гармхонаҳо нисбат ба хандақҳо 2 маротиба зиёд аст. имрӯз маҳсулнокии ин боғҳо ба ҳисоби миёна аз натиҷаи оморӣ 140-150 центнер аст, яъне 15-20 тонна гирифта мешавад ки ин нисбатан хело кам аст. агар мо маҳсулнокии расонаҳои ситрусро то 300 центнер бардорем ба ҳисоби миёна, ҳолон ки ба ҳисоби миёна то 500 центнер, яъне то 50 тонна аз як гектар гирифта шудан. Ба ҳисоби миёна агар ба 30 тонна бардорем, аллакай ҳаҷми истеҳсоли умумии ситруспарварӣ ба 18-20 ҳазор тонна мерасад дар ҷумбурӣ. Яъне аллакай мо 4-5 маротиба истеҳсоли маҳсулоти ситрусро зиёд менамоем. ин имкон медиҳад ки ҳам бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти аз нуқтаи назари тиббӣ ё ки аз нуқтаи назари ҳам ғизоию ҳам шифоӣ таъмин гардад, ҳам барои содирот имконотҳо фароҳам гардад, яъне имкониятҳои зиёди содиротии кишвар пайдо мешавад, яъне иқтидори содиротии кишвар баланд мегардад. ин имконотҳо ҳаст.
инчунин истифодаи техникаи кишоварзӣ ва тарзи нигоҳубини дарахтони лимӯ дар гармхонаҳои рӯи заминӣ осон ва мувофиқ аст. Аз ин рӯ дар шароити Тоҷикистон парвариши лимӯ бештар дар гармхонаҳои рӯи заминӣ ба роҳ монда шудааст. Олимон иброз медоранд, ки дарозии хандақҳои лимӯпарварӣ бояд 50-60 метр, барашон барои ду қатор 6-7 метр бошад. лимӯе ки дар Тоҷикистон парвариш карда мешавад, 99%аш лимӯи мейер ё лимӯи тоҷикӣ аст, ки дар муддати қариб 100 сол олимон бо тарзи парвариши худ онро тавонистанд ба шароити Тоҷикистон мутобиқ созанд. растаниҳои ситрусӣ аллакай дар соли дуюм сеюм ба ҳосил медиҳанд. лекин вақте гармхонаро бунёд карда мешавад, бояд растаниҳои ниҳолҳои 2 сола ва 3 солро шино дошта кор аст, ки аллакай баъди 1 сол 2 сол ҳосил диҳад. чунки дар вақти бунёди гармхонаҳо албатта як миқдори маблағ сарф мешавад, ки тесад онро хароҷоти онро баровардан дар кор аст. дар шароити Тоҷикистон асосан лимӯи нави мейер парвариш карда мешавад. 99% гӯем мумкин 100% асосан лимӯи мейер аст. чунки лимӯи мейер барои чи аст? ин лимӯе аст, ки нисбатан қад кӯтоҳ аст, яъне пакана аст, ки барои гармхонаҳо мувофиқ аст. дуюм ба хушкӣ тоқатовар аст. ба хушкӣ тоқатовар аст. сеюм ҳосилнокиаш хеле зиёд аст ва хусусияти солбандиашам кам аст. яъне солбанд нестанд. ҳар сол агар шароитит ҳар сол ҳосили хуб медиҳанд. аз ин хотир дар шароити Тоҷикистон асосан ҳамин лимӯ парвариш карда мешавад. лимӯи тоҷикӣ ба иқлими Тоҷикистон ва Осиёи марказӣ ба хушкӣ ва гармии 40-45 дараҷа тоб меорад. қадаш на он қадар баланд мебошад, зеро дар ҳарорати 40-45 дараҷа парвариш намудани лимӯҳои қадбаланд ба манфиат нест. баландии дарахтони лимӯҳои Тоҷикистон 3-4 метрро ташкил медиҳанд. лимӯ асосан бо тарзи қаламча зиёд карда мешавад. муҳлати қаламчакунонии лимӯ аввали баҳор, моҳи феврал март, муҳлати дуюмаш моҳи август аввали сентябр. ин муҳлати аз ҳама оптималӣ ҳисоб мешавад, ки аз навдаҳои яксолаи ҳосилдиҳандаи дарахтони солим гирифта мешавад, ки аллакай ин технология дар шароити мо тавсия дода шудааст. ситрусфарронро медонанд, онҳо барои бо ҳамин роҳ зиёд карда мешаванд. лекин агар барои зиёд намудани афлесун ва норанҷ, апелсин ва мандарин, ҳатман дар лимӯи қаламча карда шуда бояд афлесуни мандарин пайванд карда шавад, ки онҳо барои пайванд гузаронда мешавад. яъне тагреша мешавад, тагпайванд ин мешавад лимӯ, қисми болопайванд ин мешавад апелсин мандарин, ки ин ҳам имконияти дар Тоҷикистон парвариш кардан ҳаст. аллакай олимон аз солҳои зиёд инро муайян кардан, ҳосили хуб медиҳад, сифати хуб медиҳад, лекин аз ҷиҳати иқтисодӣ ки самари он қадар баланд намедиҳад, барои муассисаҳои кишоварзӣ асосан барои парвариши лимӯ бисёртар ҳавасманд ҳастанд. лимӯи тоҷикӣ ҳосилнокӣ зиёд дорад ва ҳар сол ҳосили хуб дода метавонад. ба таъбири олимони соҳаи кишоварзӣ, лимӯ тоқати сардӣ надошта гармиро бениҳоят дӯст медорад. дар шароити Тоҷикистон 7 намуди лимӯ парвариш карда шуда онро аз қаламча зиёд мекунанд. шароити ҷумҳурии Тоҷикистон барои парвариш кардани ин зироатҳои ситрусӣ хеле мувофиқ аст ва мо метавонем ҳангоме ки бунёд мекунем гармхонаҳоро дар шароитҳои гуногун, ин аллакай худаш гӯҳӣ метиҳад, ки мо гармхона месозем. ва гармхона чӣ тавр бояд сохта шавад? гармхона бояд тавре бунёд карда шавад, ки аввалин дараҷа шароити иқлими хоки ҳамон маҳалле ки ё ки минтақае ки гармхона бунёд мешавад ба инобат гирифта шавад. ва дуюм, гармхонаҳо дар ҳаҷми на чандон гӯем ки калон, зеро ки ин як асос дорад дар оянда дар шароити ки хунук омадани ҳаво ё ки сарф шудани ҳаво мо тавонем ки бо гармӣ таъмин кунем. ва вақте ки гармхонаҳо бунёд мегардад, мо ба тайёр кардани худи муҳити хок оғоз мекунем. муҳити хок чӣ тавр яъне ки тайёр карда мешавад? ин ҳам бошад бо ворид кардани нуриҳои органикӣ ва нуриҳои минералӣ, аз он ҷумла нуриҳои калидору фосфордор аст. ва вақте ки коркарди хок ба пуррагӣ ба итмом мерасад, баъдан мо шурӯъ мекунем ба шинондани
ҳамин неолҳое ки омодаи шинондан ҳастанд. барои зимистонгузаронӣ ҳарорати дохили гармхона бояд аз 4-5 то 8-10 дараҷа гарм бошад ки мухчаҳои ҳосилдиҳандаи онро сармо назанад. дар ҳолати паст будани ҳарорати аз 4 то 7 дараҷа тамоми қисми рӯизаминии лимӯро сармо мезанад. бинобар ин дар шароити Тоҷикистон лимӯ бояд ҳатман дар хандақ парвариш карда шавад. дар мисоли агар лимӯ бигирем, ба гармӣ хеле устувор аст, лекин дар шароити хунукӣ на чандон тобовар аст. дар ҳарорати -5 дараҷа ба пуррагӣ, яъне ки ба сардӣ гирифтор мешавад, хунук мезанад. ва бояд мо ҳаминро ба назар бигирем ки вақте ки ҳангоме ки хунукиҳои сардиҳои баланд мешавад, илоҷи гармӣ додан надорем, мо метавонем ки худи дар ҳамин худи гармхонаҳо як дуд ташкил кунем. зеро бибинед вақте ки дуд пайдо мешавад, гармӣ аз боло ба поён меафтад. ин тариқ мо метавонем ки ҳимояи онро дар фасли зимистон бароҳ монем. дигар тарафи муҳими кор дар чи аст? мо ҳаракат карданамон дар кор аст ки чӣ тавре ки олимони соҳа исбот кардагӣ ҳастанд, дар як давраи сабзиш 4 давраи сабзиш дар як вақт 4 давраи сабзишро аз сар мегузаронад. ин ҳам вобаста бошад пеш аз ҳама ба ҳарорат. вақте ки мо ҳароратро идора карда наметавонем, мебинем ки дар бисёр гармхонаҳо ҳамин хел корҳо мешавад. дар фасли зимистон моҳи январ аллакай ба гулкунии пурра оғоз мекунанд. ва ин ҳам як дараҷа агар дараҷаи мусбӣ дошта бошад, аз дигар тараф ин дараҷаи манфиаш ҳаст. ва барои ҳамин мо ҳам ҳаракат карданамон дар кор ки доимо ҳамин гармхонаҳоро бояд ки шамол дода истем. мавсими гулкунии лимӯ охири моҳи феврал ва март оғоз ёфта, давраи пухта расидани ҳосилаш моҳҳои октябр-ноябр мебошад. барои пухта расидани лимӯ бояд дарахти он 3500 то 4000 дараҷа гармиро ба худ қабул намояд. яке аз чорабиниҳои асосии агротехникии лимӯ ин дуруст гузарондани фасли зимистони расонаи ситруси аст. аз ин вобастагӣ дорад сабзиши ояндаи онҳо, ҳосилнокии онҳо, сифати онҳо. аз ин хотир дар фасли зимистон бояд пеш аз ҳама дуруст онҳо бо воситаи пленки полиэтилени ё ки дигар маводҳое ки рӯпӯш карда мешавад, дуруст дар вақташ рӯпӯш карда шавад. дуюм, дар фасли зимистон ҳам ҳатман об мондан дар кор аст, чунки онҳо растаниҳои ҳамешасабз ҳастанд. дар фасли зимистон ҳам онҳо обро ба воситаи барг бухор мекунанд. бояд обмонӣ дар фасли зимистон ҳар моҳ моҳи декабр, январ, феврал як маротибагӣ бояд об монда шавад, ки ин имконият медиҳад ки дарахтон бо маводҳои маданию органикие ки аз замин мегиранд онҳо таъмин бошанд, яъне барои таъмини равандҳои физиологӣ. дар фасли зимистон баъд аз ҷамъоварии ҳосил ин гузарондани буриши дарахтони ситрусӣ аст, яъне буриши санитарӣ, навдаҳои сармозада, навдаҳои касал, навдаҳои шикаста, навдаҳои халалрасон, он навдаҳое ки аз ҳосил мондаанд, онҳоро бояд ҳатман аз дарахтон тоза кардан дар кор аст. баъд аз тоза кардан, пеш аз гулкунӣ, дар давраи гулкунӣ мумкин нест, пеш аз гулкунӣ ҳатман бо таври профилактикӣ ба муқобили зараррасонҳо ва касалҳои ситрусӣ доруҳои кимиёвӣ пошидан дар кор аст. чунки имрӯз дар расонаҳои ситрусӣ ин миттаи ситрус пайдо шудааст, тортанаккании ситрус пайдо шудааст, ширинчии ситрусӣ ҳаст ки аз ҳама зиёд ҳаст. боз дигар намуди касалиҳо, ҳашаротое ки занбурӯғӣ ҳастанд пайдо мешаванд, ки агар мо бо таври профилактикӣ дар фасли зимистон, пеш аз зимистон рафтан баъд аз ҳосил ҷамъ кардан агар онро пешгирӣ намоем, аллакай дар фасли баҳор онҳо кам зарари худро расонда метавонанд.